маҳбуба одинаева 58 сола аст ва 6 фарзандашро танҳо худаш тарбия намуда ба камол расондааст. чанд маротиба аз ҳукумат хост ки ба вай қитъаи замин диҳанд, вале натиҷае надод. 2002 сол ман чӣ кардагиам, неки рафтам, ман хостам ки мери шаркати суҳбат кунам, ягонташ намондам. чӣ кор кунам дигар, кани куҷо равам? хай манам мефорад ки фарзандам дар пешам бошад, қадиш суҳбат кунам, гап занам, неки илоҷаш нест. дар ҳоли ҳозир 5 сол мешавад ки 2 фарзандаш дар Қазоқистон кор мекунанд. онҳо намехоҳанд барои модарашон мушкил эҷод кунанд. сарфи назар аз ин ки худи ӯ кор мекунад ва як дукони мевафурӯшӣ дорад, ҳарду фарзандаш гоҳ-гоҳ барои ӯ 50 ва гоҳо $100 мефиристанд. соле ки ҳар моҳ ман дароӣ намекунам, 6 моҳ пас, 7 моҳ пас ва 1 сол пас. хай ваям зиндагӣ дорам, ваям кор дорам дар онҷа. маҳбуба маблағи дарёфт намудаашро аслан барои хонаводааш сарфу харҷ мекунад. хай бачаҳом дас либоса мехарам, хай шикам я чи хӯрдан дар кор, дига чӣ кор мекунем? Дига ягон вай нест чизе ки мисол ягон қимату чиз харӣ. Хай шукри худованд. ҳамасола аз Русия ва кишварҳои дигар муҳоҷирони корӣ ба Тоҷикистон миллионҳо доллар ворид мекунанд. бонки марказии Русия дар гузориши охирини худ гуфт, дар соли 2018 тавассути бонкҳо ба Тоҷикистон 2 миллиарду 553 миллион доллар маблағ фиристода шудааст. ин маблағ баробар ба 36% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон мебошад. ҳаҷми пулҳои интиқолии муҳоҷирон ба Тоҷикистон дар соли 2018 дар маҷмӯъ 17 миллион доллар бештар назар ба соли 2017 будааст.